салом алейкум бародарои азиз. чӣ хел дидесен мо дар аэропорти шаҳри душанбе қарор дорем бародаро. ана насиб бошад соати 4 бигем регистратсия соати 6 парвоз дорем. иншоллоҳ раҳмон бирем соҳ салома Истанбул да бирастам. бо навор мекунам ҳамаша иншоллоҳ дар канал мепартом. чӣ хеле ки ман гуфта будам Туркия мерам, иншоллоҳ ки рафтесем. видеоро то охира тамошо кунед. ҳамун лайкҳои ба қаги рамонем бародаро. бародаро ин Истанбул иншоллоҳ ки расми насиб бошад. боз ман нишонтон медиҳам Истанбул ҳастем. иншоллоҳ ки акун навро ай пешай соҳ саломат омадем. бе проблема штрафа супоридем. визара дидан ҳама тоза биромад. штрафа супоридем 3650 лира буда мехел супоридем. иншоллоҳ ки гузаштем бе проблема. аки ҷои кор рафтесам бо давомиша нишонтон медиҳам ҷои кора. ина бародаро соати ҷа 10:30 шид. ним такам 11. ин пишти мада мебинем. иҷада таксиҳои тамоми ҷо ҳастанд. боз намо мерам ҳамин пишти мада таксиҳое ки мебинем намёда бифорам ин тарафда уна вош қиматтара мебина. вош қиматтара бародаро. хай таваккалш ба худо дилам соҳ саломат бара. рози иншоллоҳ ки ака чорлу мерем. Текирдак чорлу мерем иншоллоҳ. бози мо Истанбул даем. аэропорти Ататурк да аэропорти Калон даем. иншоллоҳ ки соҳ саломат омадем. уна расидем. ҳама гуфти гапо ки худо разор бош шукр бе проблема. ҳанотун ба худо давомиша тамошо кунед бародаро. ина бародаро иҷа омадем ҷои таксиҳо. айҷа тамоми шаҳраш мераванд карочи. ана ина мижада ина чӣ хеле дидесен Текирдак Эдирне кагием. мо Текирдак чорлу мерем. ана Текирдак чорлу мерем. иҷа Текирдак Эдирне ай. Эдирне ай мо поёнтарак ай. бигем ки ами заводое ки мо кор мекунем худмон дар чорлу меистодем ки ами заводое ки мо кор мекунем Эдирне дай. оз мо бояд бирем ки ами Эдирне да бифроем. агар чорлу бирам у дига шаҳр мешавад. Эдирне дига шаҳр ай. ана хулас ки бояд мо Эдирне бирем. ози Текирдак Эдирне иншоаллоҳ ки ози ин автобус 16 дорем. баъд якчанд дақиқа мияем инҷа ҳамаш ҳастай. иншоаллоҳ ки худо розӣ боша баъд якчанд дақиқа ҳаракат мекунем. инҷа соат 11 шидестай. худо розӣ боша ба хоси Аллоҳ мерем. ина бо далша тамошо кунем бародаро.
اینا برادرو انا اینجا اتوگاری چورلو اینا اومدم اینجا اتوبوس ها همه چو میروا من نمیده اوج سونکم موندم همون فابریکه کار میکنم اونجا میروم انا 18 چی دورم و دادمش پر میشه یه وقت ساعت چون خط میرون همین 18 دورم همه جوش میروه اینا برادرو انشالله که یک بودش میریم و با شب وقت اینا چورلو انشالله وقت